ба шавҳар баромадани ин ҷавон ҳамаро дар ҳайрат гузошт ва ин ҷавон аз хурдӣ орзу доштааст ки вақте ба воя расад ба шавҳар барояд. вақте ки ба воя ки расидааст аллакай орзуи худро амалӣ гардонидааст. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи карвони умр. боз як қиссаи навбатӣ дар навори имрӯзаи мо. мард бояд мард барин либос пӯшанд ва рафтор намояд. вабои асри нав беҳаёгӣ ва беномусии ҷомеа. ибни аббос гуфт: паёмбари акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам мардонеро ки худро шабеҳи занон мекунанд ва занонеро ки худро шабеҳи мардон менамоянд мавриди лаънат қарор додааст. ва низ лаънат кард мардеро ки дар зоҳир мисли мардон аст ва ҳаракоте чун занон анҷом медиҳад ва зане ки сифатҳои воқеии занонро дорад ва ҳаракатҳои мардона анҷом медиҳад. ҳамчунин фармуд: чаҳор гурӯҳ ҳастанд ки шабро ба субҳ мерасонанд, дар ҳоле ки гирифтори ғазаби худо ҳастанд ва рӯзашонро ба шаб мерасонанд, дар ҳоле ки мавриди хашму ғазаби худо қарор гирифтаанд. ва ин мардҳо киҳо ҳастанд? якум, мардоне ки шабеҳи занон бошанд. дуввум, заноне ки худро шабеҳи мардон кунанд. севум, касе ки бо ҳайвоне ҷамъ шавад. чаҳорум, касе ки ливот намояд. хуб дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, ин буд мавзӯи имрӯзаи мо. зеро дар ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ ва бар ҳамаи мову шумо маълум аст ки мардон либоси занонро мепӯшаду барои звезда, яъне ки популяр шудан, барои истирои интернет шудан ҳамаи корҳоро анҷом дода истодаанд. ва ин ҷавоне ки шумо дар рӯи навор дида истодаед, ин ҷавон ҳам либоси арӯсӣ ба бар карду якчанд сурат аз худ гирифта дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузошт ва аллакай паҳн шуд. фикр кард ки кори хуб кардааст. аммо сад афсӯс ки ба мард ин корҳо намезебад. марде ки худро шабеҳи занон қарор медиҳад, ӯ дар лаънати худо гирифтор шудааст. ва зане ки шабеҳи мардон худро қарор медиҳанд, онҳо низ дар лаънати худо гирифтор мешаванд. пас мард мисли мард бошад, зан ҳам мисли зан бошад. ин аломати он нест ки ҳад тағйир ёфтани либос аст. баъзеҳо мегӯянд хай як либоси занонро пӯшидааст. не, гап дар ин нест. мард аст, бояд ҳеҷ вақт либоси занонро ба бар накунад ва зан ҳам ҳеҷ вақт либоси мардонро ба бар накунад. худро дар Россия ва дар Европа ҳис накунем. он зан духтароне ки мо дар дигар миллатҳо мебинем ки буруки ҷинсу кирта доранд, онҳо аз мо нестанд ва онҳо имони комил надоранд. худо нигаҳбон то наворҳои оянда.